салом дӯстони азиз, айни замон мо дар мизи мудавваре дар мавзӯи зӯроварии рақамӣ нисбат ба занон ва духтарон ва нақши ВАО дар пешгирии он қарор доштем. Дар ин ҷо як қатор блогерҳо, журналистон ва намояндагон аз сохторҳои гуногун қарор доштанд. ҳаштуми декабр дар шаҳри Душанбе мизи мудаввар таҳти унвони зӯроварии рақамӣ нисбат ба занону духтарон ва нақши ВАО дар пешгирии он баргузор гардид. Чорабинӣ бо ба қайдгирии иштирокчиён ва мулоқоти ғайрирасмӣ оғоз ёфт. Дар он намояндагони ВАО, рӯзноманигорон, блогерон ва коршиносони соҳавӣ ширкат варзиданд. Маросими ифтитоҳиро Шаҳло Ҳасанзода, мудири бахши иттилоотии Кумитаи кор бо занон ва оила, Марзия Байдуллоева, роҳбари СММ занон дар Тоҷикистон ва Фирӯза Сатторӣ, сармуҳаррири оила TG оғоз намуданд. Дар қисмати асосии чорабинӣ чанд муҳокима ва маърузаҳои муҳим тақдим гардиданд. Фирӯза Мирзоева, равоншинос ва коршиноси амнияти рақамӣ, дар бораи пешгирии зӯроварии рақамӣ сухан гуфт. Шаҳодат Соимназарова, менеҷери FactCheck.tj ва доцент мавзӯи аз нафрат то таҳдид чӣ гуна зӯроварии онлайнро шинохт ва қатъ кардро шарҳ дод. Баъдан муҳокимаи кушод бо иштироки рӯзноманигорон ва блогерон баргузор шуд. Иштирокчиён андешаҳои худро дар бораи он ки ВАО ва иҷодкории маҷорӣ дар мавзӯи зӯроварии рақамӣ кадом самтҳоро бештар инъикос намояд, баён карданд. Дар ҷамъбаст иштирокчиён бо аксбардории гурӯҳӣ ба чорабинӣ хотима бахшиданд.